салом дӯстон, дар шаҳри Манчестер бо эҳтимоли зиёд ду дастаи шайхҳо хоҳад шуд. Гап сари он меравад, ки сармоядорони қатарӣ хоҳиши харидани дастаи Манчестер Юнайтедро доранд. Шаҳри Манчестер дар таги пул мемонад. Дар олами футболии ин минтақа пул мисли спринтерҳои душанбе чарх хоҳанд зад. Ҳама аз моҳи ноябр оғоз шуд. Оилаи глезерҳо эълон карданд, ки онҳо омодаи фурӯхтани даста мебошанд. Он вақт хабар дода шуда буд, ки номзадони асосии сармоядорон аз Амрико ва Англия ба ҳисоб мераванд. Гап сари ширкати Apple ва бизнесмени англис Джим Редклиф мерафт. Ин нафарон паси парда шуданд. Дар оғози моҳи ҷорӣ чандин хабари дигар пайдо шуданд ва имрӯз мо пурра ҳамин мавзӯъро пайгирӣ мекунем ва фикру ақидаи худро дар ин бора гап мезанем. Як лайк монда видеоро то охир тамошо кунед. Ҳатман маълумоти муфид ба даст меоред. Дӯстон, футболи аврупоӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳо интизор мебошад. Милан dar кризис буда Ториноро пешвоз мегирад. Челси қувваи худро бо Вест Хэм месанҷад. Монако бошад лидери чемпионат ПСЖро пешвоз мегирад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр кардаанд? Ҳама ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG 0777. Бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. айни ҳол Иско бедаста аст. Клуби навбате, ки нимҳиматгари испанӣ метавонад карьераашро дар он ҷо идома диҳад, дастаи Рома ба ҳисоб меравад. Хабари гузариши ӯро ба дастаи Унион Берлин аз сари худ дур кунед. Маълум аст, ки ҳама аз гузариши Иско ба ин тими Бундеслига мегуфтанд ва дар рӯзҳои охирини равзанаи трансферӣ он кори ҳалшуда ба назар мерасид. Ва аммо нимҳиматгари собиқи Реал аз муоинаи тиббӣ гузашта натавонист. Чун ин дар рӯзи охири равзанаи трансферӣ буд, дигар Иско ба ягон даста рафта натавонист. Қабл аз ин аллаке қарордоди худро бо Севиля бекор карда буд. Таваҷҷӯҳ ба бозингари испанӣ рости гап он қадар зиёд ҳам дида намешуд. Барои ҳамин ягона варианташ, ки гузаштан ба Унион буд, он ҳам ба боди фано рафт. Аз ин лиҳоза акнун Иско барои худ ҷойи нави кор ҷустуҷӯ дорад. Дастаи Рома омода аст то нимҳиматгари испаниро ба сафи худ ҷалб кунад. Дар дастаи Жозе Маурино ҳамин мавқеи майдон навгониҳо талаб дорад. Никола Дзанола ба дастаи Туркияи Галатасарай гузариш намуд. Маъз дар мавқеи бозингари итолиёвӣ Иско бояд бозӣ кунад. Барои Рома аз ҷиҳати молиявӣ ин трансфер бепул хоҳад буд. Айни замон нимҳиматгар, ки бедаста аст, метавонад ба дилху даста бепул гузарад. Гап танҳо сари маоши футболбоз меравад, ки аз уҳдаи он римиҳо мебароянд. Аммо кай омадани Иско то ҳанӯз маълум нест. Чун равзанаи трансферӣ ба анҷом расидааст, Рома ҳуқуқи овардани футболбозони навро дорад, аммо ӯ ҳаққи бозӣ кардан надорад. Иско агар биёядам танҳо барои мавсими навбатӣ омода мешавад. Аз ин роҳ омадани ӯ ба шаҳри Рим эҳтимолан тобистон рух медиҳад. Дар шартномаи гузариши Мемфис Депай ба ҳайати Атлетико як банди аст, ки метавонад ба нафи Барселона кор кунад. Тибқи он, агар Каталониё хоҳиш дошта бошанд, метавонанд Яник Ферейко Караскоро ба сафи худ ҷалб кунанд. Дар равзанаи зимистона Караско аз Атлетико ба ягон ҷо нарафт, вале тобистон илнориҳо метавонанд футболбози белгитаборо ба Каталония даъват намоянд. Мавзӯи матраҳ он аст, ки дар Барса то ҳанӯз ба хулосаи дақиқ наомаданд, ки Яник Караско барои онҳо лозим мешавад ё ин ки не. Аз тарафи дигар онҳо мехоҳанд имконияти дар шартномаи Депай бударо истифода кунанд. Сармураббии даста Хави иқрор шуд, ки Барса имконияти овардани Караскоро дорад, вале маълум нест мо ин имкониятро истифода мебарем ё ин ки не. Омадану ноомадани бозингари белгитабор аз Ансу Фатиам то андозаи вобастагӣ дорад. Агар Фати тобисон аз ҳайати Каталониё равад, пас эҳтимоли омадани Караско бисёртар мешавад. Дастаҳои Англия, мин ҷумла Манчестер Сити, Тоттенхэм ва Арсенал Фатиро бо оғӯши гарм пешвоз мегиранд. Ҳамчунин Бавария ҳам ба бозингари ҷавон таваҷҷӯҳи бузург дорад. Худи Фати аз вақти ками бозӣ дар Барса розӣ нест ва метавонад то тобистон ба хулосаи тарки Каталония ояд. Тибқи хабарҳои охир, Хави ба футболбози ҷавон бовар дорад ва мехоҳад бо Фати корро идома диҳад. Ҳамин чиз эҳтимоли омадани Караскоро ба Барселона хеле кам мекунад. Гвардиола ва Месси боз метавонанд якҷо шаванд. Агар қаблан баъд аз ин ҷумла ба андешае мерафтем, ки Месси ба Манчестер Сити меравад, пас акнун ҳолат куллан дигар аст. Баъд аз шунидани кори якҷои Месси ва Гвардиола, маршрути баръакс, яъне Гвардиола ба ПСЖ меравад, пеши назар пайдо мешавад. Гвардиола аз дасти як шайхон ба дасти шайхони дигар ғалтиданӣ аст. Агар мутахассиси испанӣ дастаи кишвари Англияро тарк кунад, роҳбарони ПСЖ омода ҳастанд, ки ба Пеп пешниҳоди равғанӣ кунанд. Хотиррасон мекунем, ки соли 2020 Пеп гуфта буд, ки агар роҳбарони Сити маро фиреб кунанд, ман аз дастам меравам. Ҳама гапҳои 3 соли пеши Гвардиоларо ба хотир оварда истодаанд.
агар гуноҳи қаллобиҳои молиявии Сити tasdiq шаванд, пас Пеп меравад ё ин ки на? Ин суолест ки айни замон кулли олами футбол посухи онро мунтазир аст. Қарордоди кунунии мутахассиси испанӣ бо дастаи шаҳри Манчестер то соли 2025 амал мекунад. ӯ каме бештар аз 3 моҳ пеш қарордоди нав бо Манчестер Сити имзо карда буд. Романтикони футбол кори Гвардиола ва Мессиро дар якҷоягӣ дидан мехоҳанд, вале тарафҳои дигари ин масъала ҳам бояд дида шаванд. Пеп дар дастаи худ ситораҳои бузургро он қадар зиёд намеписандад. Неймар ва Мбаппе Кансело нестанд ки ба Бавария ба аренда равон карда шаванд. байни ҳамаи харидорони эҳтимолӣ Манчестер Юнайтед шайхони қатарӣ мавқеи хос доранд. Тибқи маълумото сараввал онҳо мехостанд танҳо қисме аз аксияҳои дастаи шаҳри Манчестерро бихаранд, вале пасон ба хулосае омаданд ки тамоми дастаро зери назорати худ медароранд. Барои ба ин мақсади худ расидан шайхҳо хеле ҷиддӣ кор карда истоданд. Дар мамлакатҳои арабӣ Манчестер Юнайтед ҳамчун ганҷинаи футбол дониста мешавад. Аз Қатар пули хеле калон барои харидории клуб ҷудо гардидааст. Қатариҳо баъд аз ҷоми ҷаҳон илҳоми нав гирифта ба хулосае омаданд ки бояд ҳарчи бештар дастаҳои аврупоиро аз худ кунанд. Маълумотои охир аз он мегӯянд ки мулкдорони эҳтимолӣ МЮ хоҳиш доранд ки барои беҳтар кардани инфраструктура ва будубоши даста пули калон сарф кунанд. Варзишгоҳи Олд Траффорд аз навсозӣ мешавад ва ё агар лозим шавад шайхҳо метавонанд варзишгоҳи нав бунёд кунанд. Онҳо ба тенхак дастгирии пурра ва аз ҳам муҳим маблағи калон барои бозори трансферӣ медиҳанд. Шайхҳон омода ҳастанд ки лоиҳаҳои пешниҳод кардаи мутахассиси нидерландиро дар амал татбиқ кунанд. қатариҳо бовар доранд ки аз онҳо дида пешниҳоди беҳтарро ба МЮ ҳеҷ ҷониби дигар нахоҳад кард. Барои ҳамин онҳо мехоҳанд ҳарчи зудтар масъалаи харидории дастаро ҳаллу фасл кунанд. хоҷагони эҳтимолӣ МЮ мақсад доранд ки дар рӯзҳои наздик пешниҳоди расмии харидории Манчестер Юнайтедро намоянд. Ягона монеа барои нақшаҳои шайхҳо метавонад дастаи ПСЖ шавад. мулкдори дастаи шаҳри Париж ширкати Qatar Sports Investments мебошад ки ҳамин ширкат хоҳиши харидани МЮро дорад. тибқи қоидаҳои УЕФА дар мусобиқаҳои зери васоити ин ширкат иштироки ду дастае ки аз як манбаъ маблағгузорӣ карда мешаванд мумкин нест. аммо барои Лейпциг ва Залцбург ки ҳарду аз ширкати РБ ҳастанд қаблан истисно шуда буд. барои қатариҳо ҳам чунин эҳтимол аст. амири кишвари Қатар мухлиси ашадии МЮ аст ва таърихи ин тимро хеле хуб медонад. бойгарии ӯ $365 миллиард ташкил медиҳад. барои маълумот оилаи Глезерҳо клубро бо нархи €7.8 миллиард ба фурӯш монданд. Баъд дар шаҳри Манчестер дерби Арабико ва ё дерби Нефт хоҳад буд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.